салому алейкум бачаҳо, бошум боз ман Нуриддин. Хабарҳои ҳафтаи гузаштаро мо имрӯз дида мебароем. Сар мекунем аз ҷанги навбатии Али Чоршанбеев ки дар рӯзҳои наздик мешавад. Перс Муҳаммад Хайбатӣ дар Қазоқистон ҷанг хоҳад кард ва 16 август бисёр ҷанговари тоҷик дар ACA дар шаҳри Москва ҷанг доранд бачаҳо. Сар мекунем аз Али Чоршанбеев, яке аз ҷанговарини беҳтарини командаи Урч. Али Чоршанбеев дар наздикии санаи 15 август дар организасияи хардкор бо ҷанговари рус Эдуард Кузьминов ҷанг хоҳад кард. худи Али Чоршанбеев ҷанги охиронашро бурида мехост бо дигар ҷанговари шинохтаи сибирский Конор ҷанг кунад. барои он ки дар якум ҷангашон мағлуб шуда буд ва Конор ки ҳозир дар хайп ҳаст, ҳама ӯро мешиносанд. ӯ ҷангҳои дигар дорад ба мисли шавқалу бо дигарҳо ва барои ҳамин Эдуард Кузьминов пайдо шуда хост бо Али ҷанг кунад. У меня есть предложение к тебе. Давай выйдем и подеремся. Как тебе такая идея? Так я уже добро давал. Давайте тогда на стрелдаун. Слушай, это первый раз в жизни, когда пришлось так спокойно реагировать. ин ҷанговари рус Эдуард хеле бачи зур гуфти русҳо як шутники, як чигум теми худаш ки карочи дилаш соф, фақат ханда анекдот карда ба дигарҳо визиф мепартояд. ҷанговари ҳамадараҷа мебошад ва фақат ба пеш рафта рақибашро давид мекунад. Али ҳам ҳамин хели ҷанговар мебошад. Барбаш хеле хуб ва дар ин ҷанг ман ростӣ ҳеҷ чӣ гуфта наметонам. ба фикри ман урини ҳардушон як хел, лекин Али бояд ин ҷангро бурда ба сибирский Конор ҷанг карда реванш гирад ва барои ҳамин ҳамин мо бояд ба Али муваффақият хоса паддешкаш кунем бачаҳо. дигар бародари беҳтарини мо Перс Муҳаммад Хайбатӣ дар октябр дар Қазоқистон бо дигар ҷанговари беҳтарини Қазоқистон Фанил Рафиқов ҷанг хоҳад кард. ҳозир бошад Перс бо бародараш дар Таиланд дар хайп реалити буда кайф карда, одиқча карда, чигум тренировкача карда гаштааст. кароче зиманранҷидаи гуфта гаштааст. кароче рақибаш бошад хеле хатарнок, профессионал мебошад ва ман фикр мекунам ин яке аз ҷангҳои сахти Перс мешавад ва ин як имтиҳон пеш аз ҷанг ба рақиби асосии худ Қосим Боим бошад. дар охирин ҷангаш ӯ ҷанговари азарбайҷанӣ Нариман Аббасовро бурида поясро ба даст овардааст ва ман хеле мехоҳам ки Перс ин ҷангро бурида ба ҳама нишон диҳад ки ӯ дараҷааш олӣ ва бо ӯ бозӣ кардан зарур нест бачаҳо. агар дар ёд дошта бошед, ман як видео карда будам ки дар он ҷо Персро талпавои қазоқҳо заданд ва ин хеле кори паст буд аз тарафи якчанд қазоқҳо ва Перс бояд ҷангашро бурида ба ин хел қазоқҳо баъд аз ҷанг обрашатся карда гӯяд ки шумоҳо хато кардидон ва бояд ҷавоб диҳед. ин як хайпи зӯр мешавад бачаҳо ва дар ин ҷо ман чигум дигар чизҳоро як аҳамият додам. дар дигар чиз ман хеле хурсанд шудам. кароче ба калони организасияи Найза ки дар он ҷо Перс Хайбатӣ ҷанг мекунад як саволи хеле зур доданд. ман намедонам ин ҷавоби дуруст ё хай ҷавоби дигар бошад, но саволи хеле тенҷ доданд. дар он ҷо пурсиданд ба Перс Хайбатӣ чанд сум чанд пул метидон барои ҳамин ҷангаш бо ҷанговари қазоқӣ ва ҷавобашро ман дар ин ҷо мемонам. худатон гӯш кунтон, кайф кунтон бачаҳо, кайф просто кунтон ин сумро шунида. Какой гонорар у Хайбати будет? У Хайбати? Стандартный? Ну сколько стандартный? Ну это же, видишь, опять же, Плюс-минус, ладно. 10 миллионов рублей. нашо бара 10 миллион рубл бачаҳо, 10 миллион рубл фикр мекунед охе дар Москва як хонагӣ метиҳанд 10 миллион рубл. ва барои ҳамин бо Перс ҳама мехоҳад ҷанг кунанд. Перс на танҳо хайп метиҳад, Перс бо суми калон метиҳад бачаҳо. даже дар UFC ҳам ихе сумҳо наметиҳанд ба ҳама кас. барои ҳамин ба Перс маладес, ту маладеси, ҳама вақт ба пеш рафт. як бор бошад як намёхча мекунам, зиёфат карда моро ҳама ҷуғ зада як чойхона, як ошпошка бикор кун Перс, ҳамашон туро паддешӣ мекунам, дӯстат медорем. ба пеш бародар. инак 16 август рӯзи ҷумъа дар организасияи ACA дар шаҳри Москва ҷангҳои ҷанговарони тоҷик дар он ҷо мешавад бачаҳо. дар он ҷо ба мисли Анис Яқубов, Сақибеков, Чӯпонов, Бадахшӣ, Муминов, Зуҳуров ҳамаи онҳо дар он ҷо ҷанг мекунанд. барои ҳамин ҳамаи шумо
ин ҷанговаронро уже шумо ҳаматон медонед. Ман танҳо як гап мегӯям бачаҳо, ҳама битон паддеши кунтон. Ман ҳам дар он ҷо мешам. Агар ман надидамонтон битон як шинос мешавем, гап мезанем, чахшах мекунем. Ҳамаи шуморо интизорам бачако. хай битон дар он ҷо худамонро хай чӣ гӯям дар дараҷаи олӣ нишон диҳем. Ягон провокатсия накунем, бутилка нағӯронем. Хай ба мане рафта як доду вой карда бимехем. Дар он ҷо бисёр аз бисёр давлатҳо бачаҳо мебиёнд падреш кунанд, журналистҳо бисёр. Хай барои ман ягон темаи хай бад нашавад бачаҳо, илтимос. Ҳама равем, як дод гӯем, зӯр гӯем, но оромона, одобона худамонро нишон бидем. Барои ин ки ҳамин гапро маданияти тоҷик дар дараҷаи олӣ бошад, аз сар ҳатто охир. Барои ин бачаҳо ҳамин гап буд. Хай ҳамин буд бачаҳо, ҳамаи хабарҳои ҳафта. Саломат бошед. Монда ношта корҳоро кунед ба пеш. Фақат движение бошад барои мо. Ягон чиз набошад. Фақат движение, кор кунем, сум пайдо кунем. Хай нағз гардем бачаҳо то охири ҳафта. Не, то дигар ҳафта бачаҳо, то рӯзҳои душанбе, сешанбе. Ман дар ин ҳафта боз як ду-се видео хеле хуб мепартом бо ҷангҳои тоҷико. Тамошо карда, кайф карда, подписатсия, лайк монед. Хай чӣ гӯям, бо ҳамин буд бачаҳо. Ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. Комментарий бад менависед, нағз менависед, ҳамаи шуморо ман хеле дӯст медорам бачаҳо. Шумо ҳам як чӣ гӯям бародари мо. Раҳмати калон.